бо назардошти вазъи мураккаби бемории COVID-19 дар якчанд кишвари минтақа шурӯъ аз 16 август давраи 4 маъракаи ваксинатсия бар зидди сироити коронавирус миёни кормандони соҳаи тандурустии кишвар оғоз гардид ки аллакай якчанд ҳазор корманд бо ваксинатсия бар зидди бемории ҳамагири COVID-19 фаро гирифта шуданд. бо мақсади пешгирии сироити коронавируси нави COVID-19 ва ба иммунизатсия бар зидди сироити мазкур фаро гирифтани шаҳрвандони мамлакат дар маркази назороти давлатии санитарию эпидемиологии вилоятиҳои ҷамъомад баргузор гардид. директори марказ тахмина усмонова зикр дошт ки роҳи асосии пешгирии COVID-19 ваксинатсия мебошад. пас аз 21 рӯзи вояи якуми ваксин вояи дуюм ворид карда мешавад. вақте ки бори якум ваксинатсия гузаронида мешавад бадан бо вирус шинос мегардад. дар ҳолати такроран ваксина кардан дар организм якбора миқдори зиёди потентҳо пайдо шуда масъулият пурқувват мешавад. ин масъулият то 6 моҳ қобилияти мубориза бурдан бо бемориро дорад. пас аз 6 моҳ масъулият паст мегардад ва дар ин ҳолат зарурияти гузарондани реваксинатсия ба миён меояд. дониёр худоизода сироятшинос зимни баромади худ исрор дошт ки тибқи қарори Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзӯр намудани чораҳои зидди эпидемиологӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 июли соли равон ваксинаи зидди бемории сироятии коронавирус барои шаҳрвандони аз 18 сола болои мамлакат ҳатмӣ мебошад. нафароне ки ваксинаи зидди бемории сироятии коронавирусро нагирифтанд ҳатман ба табиби оилавӣ ва ё ба муассисаҳои тандурустии маҳаллии зисташон муроҷиат намоянд. ваксина ба шаҳрвандони мамлакат тариқи ройгон гузаронида мешавад. таҷрибаҳо нишон дод ки солҳои қаблӣ ки ваксина набуд ва мардум дар чӣ ҳол қарор доштанд ва баъд аз ворид шудани ваксина ки зиёда аз 5 намуди ваксина дар ҷумҳурӣ арзи вуҷуд дошт ва мардумро аз ин беморӣ хеле наҷот дод ва мо ҳаминро ҳамчун табиб гуфтанӣ ҳастем ки ваксина ягона роҳи наҷот аст. дар шароити паҳншавии бо сурати бемории сироятии COVID-19 дар аксар кишварҳои сайёра дар асоси таҷрибаҳои илмӣ муайян карда шудааст ки яке аз роҳҳои асосии пешгирӣ аз паҳншавии ин беморӣ гузарондани ваксинатсияи аҳолӣ мебошад. роҳбарият ва тамоми кормандони маркази назороти давлатии санитарию эпидемиологии вилоятиҳои суғд ва ҳамчунин кормандони ин марказ дар шаҳру ноҳияҳои вилоятиҳои суғд бо вояи 4 ваксина бар зидди бемории коронавирус фаро гирифта шуданд. то имрӯз бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ба ваксинатсия бар зидди ин сироят фаро гирифтани шаҳрвандони мамлакат ба Тоҷикистон 18 миллиону 290 ҳазор волии ваксина зидди COVID-19 ворид карда шудааст. нафароне ки аз 60 сола боло буда ваксинаи сеюмро 3 ё 6 моҳ пеш гирифтанд метавонанд ваксинаи чорумро қабул намоянд. тибқи нақша баъд аз табибон шаҳрвандони синни аз 60 сола боло нафарони дорои бемориҳои музмини ғайрисироятӣ бо вояи 4 ваксина фаро гирифта мешавад. ин амал дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ идома дорад.